салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Дӯстони азиз, имрӯз соатҳои 16:40 мо эфир дарем. Дӯстони азиз, чизе ки мехоҳӣ именно барои син сатана, син собака Муҳаммад Иқбол, пожалуйста, 5 минут вақт. Чизе ки мехоҳӣ, пожалуйста, только ҳақиқат. Ки аст Муҳаммад Иқбол? Насиб бошад ҷавоби минбар 3, 4, 5 именно барои Муҳаммад Иқбол. Баъд насиб бошад барои группаи Муғоли 24 8 миллиона гиҷо кардан. Дӯстони азиз, нотарсида бибро 5 минут вақт дилта холӣ кард. Рӯзда 50-60 бор занг мезанӣ. Ту чӣ бе гапа намегӯй, ту чӣ бе гапа намегӯй барои Муҳаммад Иқбол. Дӯстони азиз, ки гапое ки шумо гап мезанед, ман гап занам, мардум бовар намекунад. Мега доказатка. Марҳамат, имрӯз соатҳои 16:00 бо вақти Москва бо мегӯм, бибро 5 минут ман хаб мекунам. Чизе ки мехоҳӣ, пожалуйста, зинда бошед.